ҷашнҳои садда, наврӯз, меҳргон ва тергон идомаи мантиқии якдигар буда ба табиати тоҷикистони офтобӣ пайванди ногустасанӣ доранд. миллати соҳибтамаддуни тоҷик аз қадим ин ҷониб ҳар як ҷашни аҷдодиро бо риояи оину махсусиятҳои хосашон бо суруру шодмонӣ таҷлил менамоянд. махсусан дар марҳилаи нави давлатдории тоҷикон, яъне соҳибистиқлолии мамлакат, бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ин ҷашнҳои ниёгон дубора эҳё гардида ҳамасола дар саросари кишвар таҷлил карда мешавад. агар ба ҷанбаҳои тарихӣ назар афканем, ҳамаи ҷашнҳои миллие ки тавассути ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бахоса дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардиданд, пеш аз ҳама як ҷанбаи тарихӣ, ҷанбаи фарҳангӣ доранд. онҳо ба ягон дин, ба ягон мазҳаб ягон иртиботе надоранд, ба он хотире ки ин ҷашнҳо ҷашнҳои сирф табиӣ ва ҷашнҳои сирф миллӣ ба шумор меянд. ва аз ҳамин хотир агар ба таърихи онҳо назар афканем, бинед ин ҷашни сада ба 30 январ рост меояд ва бинед ки ҳамин 100 шабу 100 рӯз то арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ буданд. аз ҳамин нуқтаи назар ман фикр мекунам ки муаррифгари асосӣ, нишонаи асосӣ, унсури асосӣ ё хуб ба ифодаи фалсафӣ мабдаи асосии ҳамин чи ин чи аст? ҳосил аст, замин аст. бештар аз 30 сол аст ки мо дар замони истиқлол зиндагӣ мекунем ва дар замони истиқлол мо тавонистем як сари ҷашнҳои миллиро эҳё кунем ва чун дар масири давлатсозӣ қарор доштем, барои мо лозим буд ки мо бояд як андешаи миллӣ ба вуҷуд меовардем ва ин андешаи миллӣ дар ҷои холӣ ба вуҷуд намеомад. ин ҷашнҳо ҷашнҳое ҳастанд ки касе онҳоро таъин накардааст. ҷашнҳое ҳастанд ки таърихҳои беш аз 4, 5 то 6 ҳазор сол таърих доранд ва инҳо ба фалсафаи замин, ба фалсафаи гардиши моҳу ситораву замин, офтоб иртиботи сахт доранд. агар мо ба ҳамин ҷашнҳои миллии худамон нигоҳ кунем, онҳо дар 4 фасл рост меоянд. масалан ҷашни наврӯз дар баҳор, ҷашни сада дар зимистон, тиргон дар тобистон, меҳргон дар фасли тирамоҳ, яъне ҳама ино як фалсафаи доранд. сада ки бо махсусиятҳои худ ба давраи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ рост меояд, онро сокинони меҳнатқарину заҳматкаши вилояти хатлон, хосатан хоҷагидорону кишоварзон бо риояи анъаноти некаш истиқбол мегиранд. طبق سرچشمه‌های تاریخی جشن صدر رمز دوستی و رفاقت، نتیجه‌گیری از فعالیت یکساله کشاورزان و تامین و ذخیره محصولات دانسته می‌شود. در چاره‌بینی‌های تجلیل جشن صدر برابر به نمایش گذاشتن ده‌ها نامگوی محصولات کشاورزی، اینچنین زنان و هنرمندان با پیشنهاد نمونه‌ها از محصول دستانی خود که معرفی‌کاری هر یک خلق و ملت محسوب می‌یابد، فعالانه شرکت می‌ورزند. ما در زمان استقلال و با همت، با غیرت، با کوشش پیشروی ملت توانستیم هم تاجیکستان رو معرفی کنیم، همین که مثلا یک سری مثل همین جاهایی که مثلا تیرگان، سده، مرگان اینا را احیا کنیم. اینها زمینه هایی هستند که ما دولت ملی را میسازیم، چون دولت به اندیشه ملی به جشن ملی به تاریخ نمیتواند باشد و خوشبختانه ما ملت خیلی قدیمی هستیم. تاجیکستان ظرف نظر از اون که یک کشور بسیار کوچک است، کشوری مثلا در مقابل آمریکا و در مقابل روسیه، ولی امروز پیشنهادهای تاجیکستان در سازمان‌های بلندترین پذیرفته میشوند. مسئله آب و اقلیم را مطرح میکند، یعنی ما پیشبرنده مسئله آب و اقلیم، این حرفای اندک نیست. این یک جشن ملی است که در اساس تحقیقات واقعی علمی اثبات شده است که تنها در اساس حساب درستی از تلنامی به همین شب و روز راست میآید و از همین نقطه نظر نشانه اساسی صده این خلاص شدن از چی است؟ سردی است، از زمستان قهرتون است و رو آوردن به گرمی است و افروختن آتش فروزان این یک تجلی به آتش است که نور افکند تا به آسمان، به خورشید تابان، تا که به زمین گرمی بیارد، به زمین نرمی بیارد، به زمین حاصل بیارد و در عرفه جشن نوروز که بعد 100 شبانه روزی این شب روز گفتیم راست میاد، علاقه کارهای کشتکاری بهاری آغاز می‌یابد. از همین نقطه نظر صده همچون جشن تاریخی ملی ما نشانگری و افاده‌گری پیش از همه منفعت‌های ملی ما است.
соли 2023 бо ташаббус ба ғамхории пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар баробари 15 ёдгории таърихиву фарҳангии тоҷикон инчунин ҷашни сада низ ба феҳристи фарҳанги моддӣ ва ғайримоддии юнеско ворид карда шуд ки боиси бештар пайдо кардани фарҳанги бостонии миллати тоҷик дар байни ҷомеаи башарӣ гардид. тавре коршиносону олимони соҳа иброз медоранд сол аз сол бо беҳтар гардидани шароити мусоид дар тамоми деҳоти кишвар соҳаи кишоварзӣ дар ҳоли рушд буда нишондиҳандаҳои меҳнатии хоҷагидорон ҳам назаррас мегардад. ин аст ки бо ба даст овардани фоидаи бештар кишоварзон марҳила ба марҳила техникаҳои зарурии соҳаро харидорӣ менамоянд ки ин омил асоси пешрафтро дар ин самт таъмин хоҳад кард. мо тавонистем тавассути ҳидоятҳои пешвои миллат дар асоси он дастовардҳо ва таҳияҳои рисолаҳои воқеӣ илмӣ исбот созем ки ҳамин ҷашни миллии мардуми мо аст ва олимони мо пеш аз ҳама дар асоси пешниҳодҳои пешвои миллат ин ҷашнҳои таърихиро аз нигоҳи илмӣ исбот сохтанд, пешниҳод карданд. ҳукумати тоҷикистон инро омӯхт ва ба созмони ҳамин юнеско пешниҳод кард ва ҳамин буд ки онҳо низ омӯхтанд ва вақте ки омӯхтанд ва ба воқеият ба ҳақиқати воқеӣ таносуб доштани инро дарк карданд ва аз ҳамин нуқтаи назар ин ҷашнҳо ба ҷашни умумимиллӣ, ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфт. сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мавсимию халқиятҳои ориёи наҷот ба шумор меравад ки рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумории шамсӣ таҷлил мегардад ки мутобиқи солшумории мелодӣ ба поёни шаби сиюм ва оғози рӯзи 31 январ рост меояд. сада рамзи рафтани нимаи зимистон буда ба мардум муждаи нахусти баҳор меорад ва деҳқонон барои кишту кори саҳро омодагӣ мегиранд. сада бо гулхани рӯшноиафзоии хеш сардиҳои зимистонро бо рӯшноию гармиҳои баҳор пайваста ва 50 рӯзу 50 шаби фарурасии наврӯзро мардум бесаброна шумурда ба пазироии бузургтарин ҷашни баҳор ва истиқболи соли нави аҷдодӣ наврӯзи оламафрӯз омодагӣ мегиранд. дар ҷомеаи байналмилалӣ дар минбарҳои баланд сухан гуфтан, эътироф шудан кори сахт ва кори бисёр сангин аст. вақте мо дар як доираи кӯчак суҳбат мекунем, дар як аудитория бисёр он дигар аст, вале ки дар созмонҳои байналмилалӣ дар минбарҳои калонтарин суҳбат мекунем ва моро эътироф мекунанд, ин аслан ҳарфи дигар аст. яъне мо имрӯз тавонистем собит кунем ки мо миллати қадимием, миллати фарҳангием, таърихи бой дорем ва ҳарфи гуфтанӣ ҳам дорем. мо метавонем дар сиёсатҳои байналмилалӣ шарик бошем ва метавонем баъзе аз масъалаҳои мисли масъалаи обу иқлимро ҳаллу фасл намоем. вақте мо инҳоро ба феҳристи дороҳои ғайримоддӣ ворид мекунем, ино мутааллиқ ба тамоми дунё мешаванд. имрӯз наврӯзро дар тамоми дунё ҷашн мегиранд. яъне мо мехоҳем ки аз фалсафа, аз имконот, аз зарфият, аз зиндаи шумо дигарон ҳам истифода кунад. ҳамасола дар ҷашни сада сокинону кишоварзон гулхан афрохта намоиши дастоварди хешро ба маъраз мегузоранд. дар гӯшаи намоишгоҳ ҳунармандон, ҷавондухтарону кадбонувон ва соҳибкорон низ ки ба истеҳсоли маҳсулоти ниёзи ҷомеа машғуланд, самараи меҳнаташонро ҳамчун нишон аз рушду пешрафт ва расидан ба рӯзгори шоиставу пурсаодат пешниҳоди ҳозирин мегардонанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бо пуштибонияти сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ имсол низ сокинон, кишоварзон ва кормандони ташкилоту муассиса иқдом гирифтанд ки ҷашни аҷдодии садаро ҳамчун мужда аз фарорасии баҳор бо ҳисси баланди хештаншиносию ватандӯстӣ ва идомаи босуръат аз корҳои ободонию созандагӣ истиқбол гиранд. худододи раҷаб, эмомалӣ шариф, барои барномаи ахбор.